Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири ACA 133 муҳорибаи варзигари тоҷик Мамур Хамдамов зидди варзигари қирғиз Тилек Машрапов баргузор гардид ва ҳозир дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Хотиррасон мекунем ки ҳам барои Мамур ва ҳам барои Тилек ин муҳориба дар ташкилоти ACA дуюм муҳориба буд. ҳар дуи ҷангоаро дар якум муҳорибаҳои худ дар ташкилоти ACA шикаст хӯрда буданд ва ҳар дуяшон дар ин муҳориба ғолиб шудан мехостанд. Якум раунд сар шуд ва дарҳол ҷангоаро дар маркази қафас вохӯрда ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд ва дӯстон бояд қайд кард ки дар ин зарбазанӣ Мамур хубтар менамоид. Зарбаҳои ӯ зиёдтар ва албатта ки дақиқтар буданд. Аммо дар мобайни якум раунд ҷангоаро дар клинч вохӯрданд ва Тилек Мамурро ба замин афтонд ва то охири раунд дар замин идора кард. Ҳамин гуна якум раунд ба анҷом расид ва дӯстон аниқ гуфта намешуд ки якум раундро кӣ гирифт. Дуюм раунд сар шуд ва аллакай аз оғози дуюм раунд Тилек Мамурро ба замин афтонд. Аммо дар мобайни дуюм раунд Мамур дар замин ба пӯш истода дасти Тилекро ба сабмишн гирифт. Аммо мутаассифона Мамур ин усули худро ба анҷом расонида натонист ва Тилек боз ӯро дар замин идора карданро ва зарба заданро идома медод ва дар охири дуюм раунд Тилек Мамурро ба усули хеле вазнин гирифт, яъне ӯро нафасгир карданро оғоз кард. ва дӯстон бояд қайд кард ки усули Тилек хеле усули сахт буд ва ҳатто довар ду маротиба аз Мамур пурсон шуд ки ӯ хуб аст ё не ва Мамур ба ӯ ҷавоб дод ки ҳамааш хуб аст. ҳамин гуна раунд ба анҷом расид ва дӯстон бояд гуфт ки Мамур ҳамаро ҳайрон кард, аммо мутаассифона дуюм раундро аз даст дод. Сеюм раунд оғоз шуд ва Тилек фаҳмид ки ғалабаи ӯ дар гӯштинг аст ва аз оғози сеюм раунд Мамурро ба замин афтонд ва то охири раунд ӯ Мамурро дар замин идора кард. ҳамин гуна сеюм раунд ба анҷом расид ва дар натиҷа Тилек Машрапов бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Дӯстон, Мамур Хамдамов дар ин муҳориба шикаст хӯрд, аммо дӯстон бояд гуфт ки ӯ феъли чемпионӣ ва тоҷик будани худро исбот кард, яъне дар чунин усули хеле вазнин тоқат карда тавонист. мо ба Мамур сабр хоҳонем ва гуфтанем ки бародар рӯафтода нашав, ғалабаҳои калон дар пешанд. дӯстон, муҳорибаи пурраро дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метонед. дар канал обуна шавен то бо зид хонаободу сарбаланд бошед.